Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе Сити без комиссий. Занак. Антош. Шунидӣ? Ҳа, шунидам. Чӣ хӯрдасӣ? Ҳа, инми? Ин биодобавка алхадали дедадош. Аҳа. Ин рӯғани седона шудагӣ. Ман ина ҳар дафъа пеш аз авқот хӯрдост ки мехӯрам, ҳазм мекунам. Нас ҳазм мекунад? Ҳа. Манам хӯрам, мешавадми? Ҳа, ҳама хӯрад мешавад. Гӯш кун, ман вай мепурсида будам. Ту ба ҳамин природа маъқул ми, хел дарахтзор, ҷангал, хел ҳар хел гуло мебарод ку? Ё ки вай мехел лаби баҳр, океан, ку об, ҳавои тоза? Дадош, дам гирифтам, мерим дар куҷо? Қизим! Не, ту ман ба гӯ, ту ба кадомаш маъқул? Ту ба природа маъқул ми ё вай ми лаби баҳр маъқул? Море мегӯ, море маъқул. Море, море, море Дубай, природа Швейцария. Кадом шумо маъқул? Акурафтаги нема. Кадом шумо маъқул? Гӯш кун, занак. Море ду. Ту ба кадомаш маъқул? Дубай ба мерим, дадош. Море ба мерим, море ман ба аз сар маъқул будамин. Гана сар маъқул будам. Лаби баҳр? Ҳа, шуд, гап нест. Кай ба мерим, дадош? Куҷо Ҳозир ба? билет хӯрдам рафтосид ме? Ман равам, а? Ман дар анҷома илиш кунам, а? Кадом билет? Куҷо ба билет? Авиакасса? Авиакассаро зе мерӣ? Дубай, дадош? Море гуфтид ку? Это дамгирӣ мерим Дубай бо якраси. Ман вай морею вай природа барои путёвка пурсидагим не. Ман освежитель мегуфтагим ман хонада. Ҳам ба кадом запахша гирам, природами ё море буд, ҳамон пурсидам мегуфтам. Море маъқул бошад, мореша мегирӣ, хона Дубай мешавад, зана. Рашми, бемалол ши.